салом додару хоҳаракони азиз, мухлисони доимии барномаи ҳафтранг. гурӯҳи эҷодии барнома шуморо боз бо пешниҳоди мавзӯи нав ба тамошои машғулияти навбатӣ таклиф менамояд. биёед имрӯз якҷоя рӯи лавҳа расми як лаклакро бо чӯҷааш ҳангоми моҳидорӣ дохили об тасвир мекунем. агар шумо ба саршави машғулият омода бошед, пас биёед шурӯъ мекунем ба кори эҷодӣ. ана ҳамин бачаҳо, албатта мо дар аввал расми худи лаклакро бояд рӯи коғазамон ҷой диҳему тасвир кунем. ва чӣ хеле ки мебинед, дар аввал калаи лаклакро бо ана ҳамон гардани дарозу зебояш мо инҷо рӯи коғаз ҷой дода тасвир карда истодаем. хуб, баъдан метавонем нули лаклакро низ чӣ хеле ки шумо низ медонед бо шакли зебои худ, яъне бо шакли дарозу зебояш инҷо тасвир мекунем. баъдан мегузарем ба тасвири чашмаш. ана инҷо як бора мо чӣ хеле ки мебинед чашми лаклаклор ҳам бо қисми дохилияш ишора кардем. ҳоло бошад болои сари лаклак якбора бо таври афсонавию зеботар акнун рӯи молчаеро тасвир мекунем ки ин амали моро боз ҳам пурра ва зеботар месозад. ана ҳамин гуна бачаҳо, мо инҷо қисми рӯи молчаро якбора пурра сохтем. ҳоло бошад мегузарем ба тасвири боқӣ монда қисмҳои бадани лаклак. албатта дар инҷо зери қафаси сина ва қаноту думи лаклакро низ то андозаи муайян намуда тасвир карда истодаем. якбора мегузарем ба пойҳои лаклак. акнун инҷо якбора пойҳои дарози лаклакро низ бачаҳои азиз рӯи коғаз яъне қисман муайян месозем. маълум мешавад ки қисми поёнӣ, яъне панҷаи пойҳои лаклак дохили об қарор дорад. ана инҷо якбора пойи дигари лаклакро низ бачаҳо тасвир мекунему онро бо шакли бардошташуда, яъне бо панҷааш якбора тасвир мекунем ва ангушторро дар панҷаҳои пои лаклак мо ба назарҳо намоён гардонидем. акнун дар охир каме қисми пеши гардан ва якбора қаноти лаклакро низ тасвир карда пурра месозем. акнун ҳоло бошад мегузарем ба паҳлӯи дигари коғаз ва онҷо чӯҷаи лаклакро низ якбора тасвир мекунем. акнун бачаҳо, ҳоло бошад мо боз аз қисми калаи чӯҷаи лаклак, яъне ин лаклаки хурдакак шурӯъ карда тасвирамонро идома медиҳем. ва инҷо нули ин лаклакчаро низ дар ҳолати кушода будааш метавонем тасвир кунем. ана ҳаминтавр шакли умумии бадани чӯҷаи лаклак низ якбора рӯи коғаз акс карда шуд, яъне тасвир карда шуд. ҳоло бошад пойҳои онро низ бо ишораи дохили об нишон хоҳем дод. ана инҷо каме бо ишораҳои иловагӣ якбора қанот ва думи ин чӯҷаи лаклакро низ мо ба назарҳо намоён месозем. акнун ҳоло бошад якбора чашми чӯҷаи лаклакро низ тасвир карда дохили даҳони он аниқтараш дар нули ин чӯҷаи лаклак моҳичаи хурдакакеро тасвир мекунем ки гӯё онро аз даруни об дошта гирифтааст. акнун бачаҳо, биёед шурӯъ мекунем ба тасвири ана ҳамон манзарае ки муҳити атрофи лаклак ва чӯҷаашро зебо гардонидааст. ва албатта бачаҳо, ногуфта намонад ки мо пеш аз ҳама, яъне дар аввал манзараи оби кӯлро инҷо нишон медиҳем, атрофи лаклак ва чӯҷааш. баъдан қамишзоре ки дар соҳили кӯл рӯида истодааст. ана инҷо қисми оби кӯл муайян карда шуд. бо мавҷҳо рӯи обро мо аллакай ҳарҷо оро додем. хуб, акнун метавонем аллакай қамишҳоро низ бо бутаҳои хурду калонашон атрофи қаҳрамонҳои асосии лавҳа, яъне лаклакҳо нишон диҳем.
ана инҷо боз қамишҳоро бо таври дарозрӯя бо баргу бутаҳояшон нишон медиҳему каме манзараи кӯҳистонро низ ки гӯё аз дур намоён аст инҷо дар қисми марказии лавҳа тасвир кардем. ана ҳаминтавр бачаҳо инҷо мо аллакай тасвири лавҳаро бо истифода аз қалами ёдӣ пурра ба анҷом расондем. биёед акнун якҷоя шурӯъ мекунем ба рангу бори он ва албатта мо бояд дар аввал мӯи қалами дилхоҳро омода созем. ана ҳаминтавр дар аввал мо ранги норинҷиро омода намуда истодаем. хуб дар аввал мо нӯли чӯҷаи лаклакро бо ин ранг рӯи пӯш месозем. пас аз рангпӯш кардани ин қисм бачаҳо якбора пойҳои хурдакаки чӯҷаи лаклакро низ каме ишора мекунему баъдан мегузарем ба рангуборӣ нӯли лаклак яъне лаклаки калон ва боз мегузарем ба қисми поёниву пойҳои ин лаклакро низ бо пурраги якмаротиба рангу бор мекунем. ана инҷо якбора мо панҷаи пои лаклакро низ бо ин ранг рӯи пӯш сохтем. ҳоло бошад мо боз аз ранги кабуд истифода мебарем. ана ҳаминтавр дар аввал ҷойҳое ки сояафкан аниқтараш қисмҳои торикиро мо дар бадани лаклак ва чӯҷааш ишора мекунем. ана инҷо чӣ хеле ки мебинед аллакай мо атрофи дум ва қаноти лаклаки хурд яъне чӯҷаи лаклакро пурра гардонида истодаем бо ин ранг. ҳоло бошад метавонем аллакай ба рангубори худи лаклак гузарем. ана инҷо барои идомаи рангуборамон мо боз каме дигар аз ранги тоза мегирем ва анамин пару болҳоро дар атрофи қафаси синаи лаклак ва қанотҳои он бо ин ранг якбора ишора мекунем ва анамин гуна якбора чунин ишораҳоро дар қаноти лаклак нишон додем. акнун биёед барои рангпӯш намудани рӯи молчаи сари лаклаки калонӣ мо аз ранги сурх истифода мебарем. ана ҳаминтавр ранги номбурда яъне ранги сурхро низ болои шиша мо бояд дар аввал тайёр кунем. акнун шурӯъ мекунем рангу борро. ана ҳаминтавр бачаҳои азиз дар аввал қисми номбурда яъне рӯи молчаро дар сари худи лаклак мо бо пуррагӣ бо ранги сурх рангу бор мекунем яъне пурра месозем. баъдан метавонем инчунин ба пойҳои лаклаки калон гузашта каме сурхиро инҷо ишора кунем. акнун дар охир мо инҷо аз ранги сиёҳ яъне аз ин ранги торик истифода бурда бори дигар пару болҳо ва думи лаклакро пурра ва зебо месозем. ана ҳаминтавр қисми зиёди торикиро бачаҳо чӣ хеле ки мебинед мо инҷо дар думи худи лаклаки калон ишора карда истодаему халос. ва акнун мегузарем ба нишон додани сиёҳии дохили чашмони чӯҷаи лаклак ва худи лаклак. ана ҳамин гуна қисми номбар шуда низ аллакай ишора карда шуд. акнун бачаҳо ана ҳамон моҳичаеро ки дар нӯли лаклаки хурдӣ тасвир карда будем ҳоло мо бо истифода аз ранги зард рӯи пӯш месозем. ана ҳаминтавр ин рангҳои равшану зеборо низ мо тайёр намуда истодаем. шурӯъ мекунем рангубори моҳичаро. ана ҳаминтавр бачаҳо инҷо мо бо пуррагӣ худи моҳичаро низ рангпӯш кардем. акнун бачаҳо мегузарем ба рангубори манзараи лавҳаамон ва дар аввал оби кӯлро бо истифода аз рангҳои кабуд ва сабз рангпӯш мекунем ва инчунин метавонем мӯи қалами калонтарро гирем. ана инҷо дар аввал мо аз ранги кабуд истифода мебарем ба он каме баъдан ранги сабзро низ омезиш медиҳем. мегузарем ба рангубори об. ана ҳаминтавр мо инчунин чӣ хеле ки мебинед бачаҳои азиз бо истифода аз сафедии коғаз
яъне рӯи лавҳа мавҷҳои рӯи обро низ бо таври нимдавра, яъне бо шакли нимдавра аниқтараш боқӣ гузошта истодаем ва ҷойҳои мондаро, яъне боқӣ монда қисмҳоро бошад, бо ин ранг пурра метавонем рӯй пӯш карда гузарем. ана инҷо каме мавҷҳоро атрофи пойҳои лаклаки калонӣ низ ишора месозем. баъдан боз аз ранги тоза гирифта акнун қисми боқимондаи оби кулро рангу бор мекунем. ва ана ҳамин гуна дар охир бачаҳои азиз мо кунҷи боқимондаро низ ҳамчун оби кул бо мавҷҳояш аллакай ранг пӯш карда ба анҷом расонидем. акнун мегузарем ба рангубори баргу бутаҳои қамишҳо ва албатта барои ин мо ҳоло аз ранги сабз истифода мебарем. ана ҳамин гуна ранги сабз низ дар аввал албатта болои шиша тайёр карда мешавад ва инак мегузарем ба рангубори қамишзор. ана хеле оҳиста оҳиста дар аввал бачаҳо мо баргҳои дарозтар, яъне дарозрӯя бударо бо нозукӣ ва хело ҳам маҳин рангу бор мекунем. баъдан мегузарем ба қисмҳои поёнӣ ва инҷо торикиҳоро бо таври зиёдтар, яъне бо намуди зиёдтар метавонем нишон диҳем. ана инҷо ҳоло бошад мегузарем ба қисмҳои марказии манзара ва аллакай инҷо низ бутаву қамишзорро ба назарҳо оҳиста оҳиста намоён месозем. ва ана ҳамин гуна бачаҳо дар охир чӣ хеле ки мебинед аллакай мо барку поя ва бутаҳои боқимондаро низ дар қамишзори атрофи оби кул аллакай рангу бор намуда як маротиба онҳоро пурра гардонидем. акнун ҳоло бошад бачаҳо мо аз ранги ҷигарӣ истифода мебарем ва инҷо чӣ тавре ки бовар дорам шумо низ мушоҳида намуда истодаед бачаҳои азиз, мо нуги бутаҳои қамишро, яъне қисмҳои шохаҳои дарозрӯяро бо ин ашёҳо ки гӯё гули қамишҳо мебошанд инҷо якбора оро дода истодаем ва акнун мебинем ки қамишзори мо як намуди табииро ба худ гирифта истодааст. акнун бачаҳо ҳоло бошад барои рангубор намудани манзараи кӯҳистон дар лавҳаамон аз ранги бунафш нафистар истифода мебарем. ана инҷо ранги номурдаро мо маҳинтар, яъне нафистар тайёр мекунем. мегузарем ба рангубори манзараи кӯҳҳо. ана ҳамин тавр бачаҳо оҳиста оҳиста мо чӣ хеле ки ҳамеша яъне таъкид карда меистем хело ҳам нозукона ва эҳтиёткорона ин қисмҳоро рангпӯш менамоем, то баъдани лаклакҳоро бо ранги бунафш рӯйпӯш насозем. ва қисмҳои боқимондаро низ дар манзараи кӯҳистон ҳоло мо як маротиба рангу бор карда мегузарем ва якбора паҳлӯи дигарро низ каме ишора намудем. ана ҳамин тавр мо рангубори амаламонро пурра ба анҷом расонидем. мову шумо имрӯз якҷоя бо истифода аз рангҳои обӣ рӯи лавҳа расми як лаклакро бо чӯҷааш ҳангоми моҳидорӣ дохили оби кул тасвир намудем. дар ҳамин ҷо машғулияти имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. хайр бачаҳо, шод бошед.